салом алайкум бародарони азиз. ин суруд барои одамои ҳозиразамонай. албатта гӯш кунед, подписатсия кунед, роҳат кунед. фақат замоне шуд замони пулпарастӣ, баланд парвозиҳо дар ҳоли мастӣ, фаровон неъмат омаду ҳамасе, вале фикрҳои мо дар ҳоли пастӣ. куҷо шуд эҳтироми якдигарҳо, суроғи хештан ҷону ҷигарҳо, ҷудо шуд додаре аз хоҳари худ, куҷо шуд нуқтаи нек аз назарҳо. аҷоиб як замон омад сари мо, ки рафти сонгарӣ аз минбари мо. кунун шогирдӣ мегӯяд ба устод, фаро аз минбару бишин бари мо. замоне буд ки одам нархи хуб дод, арӯсе гирди хона рӯбу чӯб дошт. писар то ки шавад шахсӣ баодоб, падар дар кунҷи ҳавли якду чӯб дошт. падар акнун чунин савдо надорад, ба ҷузу пул дигар ғамхо надорад. писар овораи бозӣ ба телефон, падар бошад ба ин парво надорад. писар овораи бозӣ ба телефон, падар бошад ба